ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали ютуби Сауду ТВ. Мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, имрӯз 9 марти соли 2025 навори хонаҳоро тамошо кунед. 10 дона хона, фақат хонаҳо аз шаҳри Душанбе навор карда мешавад, то ки тамошо кунед. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. Шумо дорои замин, мошин, хона, квартира бошед, ягон молу маҳсулоти фурӯшӣ дошта бошед, дар WhatsApp мон 99 WhatsApp роӣ кунед суратош ҳамроҳи маълумотош. наворои баъдна фурӯшта рекламада мегузорем дар YouTube, TikTok, Instagram дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем. ва дӯстон, навора то охир тамошо кунед, фақат аз Душанбе. нафаре ки аз Душанбе хона харастен, хонаҳоро тамошо кунед, адресоша, нархоша мемонем дӯстон. номерои соҳибмулкам дар рӯи экран мемонем, фақат то охир тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали ютуби Сауду ТВ навора лайкора бимонед ва дар канали Сауду ТВ подписатсия кунед ва навора сар мекунед. дӯстони азиз, ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Сауду ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали ютуби Сауду ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. имрӯз 9 марти соли 2025 сол мо навор кардем барои шумо. хонаи мо анаин домда қарор дорад. доми 15 этажа. хонаи мо дар 9 этаж қарор дорад, дорои 60 метри квадратӣ. дӯстони азиз, нафарое ки аз Душанбе хона хоҳиш кардем, ҳамин хонаи моро бо диққат тамошо кунед, адресоро гӯш кунед, мо шуморо нишон медиҳем. боло тарафи бозори Меҳргон меравад. дӯстони азиз, ноҳияи Исмоили Сомониҷа. хоб ин поёнтарак бошад Ашанай, дар инҷа моҳикаи Малика. дӯстони азиз, инҷа моҳикаи Малика. хоб доми мо ҳамин домай дар 15 этажа дом дар 9 этаж қарор дорад, 60 метри квадратӣ. хулас хеле ки дар видео дидесен, ҷои обод, ҷои беҳтарин, тамоми шароитош қатъи муҳайёшдагии хона тамошо мекунем. навора бо диққат тамошо кунед, лайкора бизанед, дар ҳамин канали мо подписатсия кунед. ман шумода плани хонаҳоро нишон медиҳам. рафти навора тамошо кунед. дӯстони азиз, мерем тарафи хона. дӯстони азиз, бардорҷони азиз, мо дар 9 этаж қарор дорем. нигоҳ кунед, аз тиреза нигоҳ кунед. инҷа ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пеши моҳикаи Малика, болотарак бозори Меҳргон, поёнтарак Ашан. ҳаминҷа қарор дорем. ҳамин адрес. қисмати дохили хонаро нишонтон метаҳем. бо диққат тамошо кунед. инҷа ҷои лифто, якум, дуюм лифт, ҳардуш кор мекунад. мо дар 9 мошина қарор дорем. доми 15 этажа. хонаи ҳамсояҳо. анаи хонаи мо тамошо кунед. бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. хонаҳо ремонти фасони хушрӯи замонавӣ, холодильник, микроволновка. хоб об дар дохили хона, телевизори калон, потолоки зур, люси фасон, мебелоша бинед. ҳамин хонаи мебинед бояд дарҳол савдо карда шава бо нархи дастрас. хонаи мо обши масоати 60 метри квадратӣ. метавонед амира духона кунед, перегородка бигиред. бу тарафаш кори харидор. дӯстони азиз,
лайко хати поддержка мекунем анаиҷа. Насын азиз душ ина ов мошинаи ҷамъашӯии ҳоҷатхона беҳтарин шароит барои зиндагӣ кардан. касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен фақат занг мезанед аз номи канали ютуби Саудо ТВ вақт охат ягон сум муомилаи осон мекунам. хоб нархи хона бустон азиз $70,000 ба суми тоҷикӣ мақсад хитон бу бурорен дар рӯи экран бо суми тоҷикшони бурорем хитон маслиҳат мекунем ҳамроҳи соҳибон маслиҳат мекунем. ва дӯстон ногуфта намона ки ҳамин комментарияи шумо ҷавоб ба кори мо мешавад. оё ҳамин хонаи мо ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестае. ҳатман фикротон дар ҳамун комментария нависанда монед. чӣ хел мебинед ремонтҳо фасон хушрӯи замонавӣ кардагай фақат даромада зиндагӣ кардан мондагай. хона замин мошин квартира ягон мол маҳсулот барои фурӯши реклама боша агар дар ватсапи мо роӣ кунен наворои баъд на рафта видеош мекунем хитон сурати видеоша роӣ кунен реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат иншоаллоҳ савдо карда метавем. Саудо ТВ ки хона видео мекуна без посредник кор мекуна. азиз чӣ нархе шумо мемонед ҳамон хел рекламаш мекунед. зинда бошен, сарбаланд бошен. раҳмат ки моро тамошо мекунед. барори кор дӯстон азиз. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар 9-ум этаж дорои 40 метри квадратӣ. квартира ҳамин ҳолат қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар хитои бозор. лифтиш кор мекунад. хонара чӣ хел мебинен? отопление гузарондагиай ҳамин ҳолат кардагӣ касоне ки мехарен боз далши ремонтиш мекунен. нархи квартира ба нархи дарзанда дар хитои бозори шаҳри Душанбе. як комната дорои 40 метри квадратӣ. метавонен ду комнаташ кунен, ремонти фасониш кунен, маромад даромада зиндагӣ кунен. 290,000 сомонӣ. шумо дар 290,000 метавонед амира бихаред. мақсад Саудо ТВ хонаҳоро зиёдтар арзонуш мемонад ки мисол нафаре ҳастае ки бисёр вақт хоҳиш мекунанд хонаҳоро арзонтар монен ба хотир арзонтарша навор мекунем. азиз мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. навор фақат аз Душанбе дӯстон тамошо куненда. бовар дорем ягон хонаи арзон квартира меёнед аз канали мо. ду комната квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе дар Зарнисор қарор дорад. ду комната квартира дар 14-ум этаж дорои 44 метри квадратӣ. Зарнисор Душанбе. ду комнат. хоб чӣ хел мебинен ремонтош бад нестай хушроак ремонт кардагай ҳамин нафаре ки мехара даромада зиндагӣ мекунад. ду ҳуҷра 44 квадрат 14-ум этаж. хоб капитални ремонт кардагӣ ина дӯстон касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен нархи квартира 350,000 сомонӣ. ҳаракат мекунем ки квартираҳои арзон монем баъдан боз дар ҳамон комментария нависонда мешавад ки Саудо ТВ хонаҳоро қимат мемонӣ. дӯстони азиз нестае дигар хонаи арзон ки мо навориш кунем. чизе ҳастае мо арзонуша навортон мекунем. дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар чорум ошиёна 50 метри квадратӣ. дӯстон азиз дар 50 квадрат метр як комната кадян дар 4-ум этаж шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. срочно неки бояд савдо шавад. 310,000 сомонӣ. хоб светаш овош камбудӣ надора мегам ва дорои канализатсияи шаҳрӣ.
خب پاتولوگش مقصد 3 متر میگه، 4 متر خرودرا 310 تا ремонтои фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ. нафарое ки мехарен аз уми канали Саудо ТВ занг бизанен. хоб дӯстон, хона, замин, мошини фурӯшӣ дошта бошен, агар хоҳем ки дар канали Саудо ТВ рекламада дар кӯтоҳтарин муддат бифурӯшен, дар WhatsApp рӯй кунен, ё ин ки мерем хидмот навориш мекунем, навори фасони хушрӯ мекунем, ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда будем. дӯстон азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. ана боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира. анаи квартира дар Гипразем қарор дорад. душанбе Гипраземда қарор дорад. 27 метри квадратӣ ай. нигоҳ кунед, 27 квадрат метр, якум этаж, як ҳуҷрага. хоб лесинса, открити лесинса мега, пеши мактаби 50 дар наздики ҳама шароито ҳастай, аз ҷумла садик, бозор, хоб мактаб, масҷид, дигаро. об светаш мега ҳама вақта дорад. дӯстон азиз, хулас 27 метри квадратӣ камтарак, квадраташ фикр мекунем камтарак ай. нарх 330 000 сомонӣ. дар 330 000 метавонен бихаренаш. лайко рамоне бача азиз, дар канал подписатсия кунен. ҳамин Саудо ТВ чӣ меҳнат мекуна, ҳамаш баҳри шумо дӯстон азиз. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 30 метри квадратӣ дар якум этаж, як ҳуҷрага. анаи дар жилмассив қарор дорад, дар шаҳри душанбе. дӯстон азиз, хоб нархшам назар ба дигар хонаҳо камтарак арзонтарак. хона дар назди мактаб, бозорча қарор дорад, неки срочнаи бад сум дар курай. 285 000 сомонӣ. як комната, якум этаж, 30 метри квадратӣ, 285 000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, маълумоти бештарша аз соҳибмулк дастрас бикунен. хоб лайкҳои чандама заден, ҳатман фикротонро нависонда монен. наворо маъқул шид ё ки нашид. хулас ҳамин чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ дорен, ягон дӯсту бародартон дора ё ки ягон магазин, хона, чизе бошад, дар WhatsApp дар аввал, дар охири навор мондагием метавонем роӣ кунем. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар дуюм этаж, дорои 30 метри квадратӣ. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, якхонага, дуюм этаж. доми 3 этаж мега, хона дар дуюм ошёна, ҳуҷҷато 100% ҳастай, ориентир политехникум. 310 000 сомонӣ. боз муомилаи сӯзам карда мешавад. нигоҳ кунед дӯстон азиз, як ҳуҷрагара 30 метри квадрат фикр мекунам ки ӯ қадар камам нестай. 310 та дар ин нархҳо хеле хонаҳоро ёфтан камай, чунки мо ҳаррӯза оиди нарх навои хонаҳо мисол хабардор ҳастем. бовар кунен, агар ҳамин Саудо ТВ-да бовар кунен, нарх наво бениҳоят қимат шидастай. намедонам ин хонаҳо чӣ хел хонаҳо боша ки баъзе акҳо роӣ мекунанд аз Русия, хонаҳо гарин арзонай. ҳамин нархотона ҳавои намонед дӯстон азиз. ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар 4 этаж, дорои 50 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе, дар Гравзавод, поёни Корвон. техпаспорт ҳаст. масоҳат 50 квадрат. хона дар 4 этаж. доми 4 этажа ба ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. айраҳи калон 50 метр то хонара роҳ масофа дорад. нарх 350 000 сомон. боз муомилаи сӯзам карда мешавад. хоб фикр мекунам ин хонааш бо камтарак боли мени назар ба дигар нархҳо хеле хуб аст дӯстон азиз. 350 000, ду ҳуҷрагаи 50 квадрат метраи бо тамоми чизи чорааш, боз темболи
фурӯхта мешавад. марамад маъқултон боша. аз Саудо ТВ фақат эълон кардан дӯстон, аз шумо лайк мондан рафта харидорӣ кардан. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дукомната дорои 3 сотиқ замин масоҳат. ана ин хонара бинед ака. 2 дона хонаи назди ҳавлигӣ мондем, чунки баъзе нафаро ҳастае ки хоҳиш мекунанд ки хонаҳои заминиам монен, бояд мо чо кунем, фикри ҳамара бикунем. дукомната дорои 3 сотиқ. повороти Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе да қарор дорад. чӣ хел мебинед ҳамин ҳолат ҳавлии фасон, стяжка, дарахтош калон. хуб ҳамин ҳолат хулас 350,000 рақамҳои дастӣ 98. агар ки хона маъқул шуда боша, метавонед занг занед. нафаре ки хона роӣ мекунед, ҳаракат кунед видеонавор карда дохили хонаҳоро ҳам видеонавор бикунед дӯстон. просто 3 сурат 4 сурат қати роимо накунед. аз мо реклама кардан ай, просто ба хотири худтон мегӯем ки ҳамон нафароe ки мехара хушу тамошо кунада, бинада барава бихараш. мегзарем ба ахирон хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната, кӯчаи Истиқлол, шаҳри Ваҳдатда қарор дорад. азиз, дар шаҳри Ваҳдатай дукомната, не ки қайд накардан чанд сотиқ замин масоҳат дорад. 150,000 сомон нархи хона муайян шуд. шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Истиқлол, як деҳа аст ку бо номи Истиқлол. ана ҳамуҷа қарор дорад. азиз, 150,000 бо хишт бардоштагӣ, мақсад болош маҳкам кардагӣ. маълумоти бештар касоне ки мехара ина занг занед. хуб дӯстон азиз, чизе ки роӣ кардан, чизе ки навор кардем, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки ёфтем, фикр мекунам ҳамаша навортон кардем. бо далши навороро зад кунен, хонаҳотонро роӣ кунен, чизе боша роӣ кунен дар ютуб, тикток, инстаграм. хулас ҳамин навора дар ҳама ҷо иншоалло рекламаш мекунем, фурӯхта метавонем. дӯстон азиз, лайкҳоро монен, фақат поддержка кунен, дар комментария ба пеш нависем. зинда бошем. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира, чизе боша дар WhatsApp роӣ кунен, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед.